субҳи барвақт аз самти дарвозаҳои шаҳри Душанбе корвони наврӯзӣ бо садои карнаю сурнай навид ё паёми фарорасии соли нави аҷдодиро ба сокинони атроф расонида сипас вориди боғҳои фарҳангию фароғатии пойтахт шуданд. баръакси кӯчаву хиёбонҳо фазои идона дар баъзе боғҳои фарҳангӣ бештар ба назар мерасид. сайлигули саидзода сокини шаҳри Душанбе барои боздид аз ҷашни наврӯз ба боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи Садрдин Айнӣ омадааст. мегӯяд аз ин ҷо боздид намуд, вале худи онҳо дар ҷои кор ин идро ҷашн мегиранд. мо имсол наврӯзро дар корхона пешвоз гирифтем не паго мегирем бо як пухтупазҳои тоҷикӣ, бо як анъанаҳои қадима пешвоз мегирем. сумалак, оши бурида. дар баробари пухтани таомҳои миллӣ таҳияи ҳафсину ҳафшин баъзе сокинон маҳсули ҳунари худро ба намоиш гузоштаанд. хонбиби баротова мегӯяд ба хотири ҷашни наврӯз кокулҳои дастдӯзи худро арзонтар кардааст. арзонтар мегӯем ки одамо зӯрашро роса харидаанда ҳастае одаме ки зӯраш намерасад. бо таваҷҷӯҳ ба тантанаҳои бошӯқии пурхарҷ баъзе сокинон бо ишора ба дастархони хоксоранаи худ мехоҳанд дар таҷлили наврӯз низ меъёрҳои танзим риоят шавад, ҳамон тавре ки дар маъракаҳои сокинон мақомот пайваста инро таъкид мекунанд. бархе дигар аз гаронии нархҳо мегӯянд. ҳама вақт дар ҳаёт зарур аст сарфаҳм саришта корем. мегӯянд ами камтар қиматтар арзонӣ шава, тинҷӣ шава. дар баробари Душанбе дар баъзе аз гӯшаҳои дигари кишвар маҳфилҳои наврӯзӣ ҷараён дорад. наврӯз дар тоҷикистон баъд аз касби истиқлол ҷойгоҳи баланд ва мақоми давлатӣ гирифт. ҳамакнун барои таҷлил аз ин иди бостонӣ дар тақвими Тоҷикистон 4 рӯзи истироҳат эълон шудааст.